маъракаи даъвати тирамоҳии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри ҳисор низ оғоз гардид. Сараввал аз ҷониби наваскарон аз комиссарияти ҳарбӣ то макони баргузории чорабинӣ роҳпаймоӣ доир гардид. ҷавонон зери шиёри хизмати софдилона ба ватан, ҳимояи марзу буми ватан ва арҷ гузоштан ба муқаддасоти миллӣ инъикос карданд. бояд гуфт ки бо шарофати кӯшишу талошҳои сарвари давлат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сиёсати давлатии ҷавонон ба таври комил таҳризӣ шуда марҳила ба марҳила дар амал татбиқ мегардад. ин бахусус дар шаҳри ҳисор дар самти ватандӯстиву хештаншиносӣ, донишандозӣ, мусоидат ба рушди маҳорат ва малакаи ҷавонон эҳсос мегардад. баъдан ба хотири гусари наваскарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар маркази шаҳри ҳисор чорабинии тантанавӣ ташкил карда шуд. дар ин рӯз макони баргузории ҷамъомад хеле сероодам буда ҳамагӣ ба хотири эҳтироми ҷавонони шуҷои ватан ҷамъ омада буданд. намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, ҷамоату деҳот, падару модарон даъватшудагонро барои расидан ба синни мардонагиву ҷасурӣ таҳният гуфта, онҳоро барои ҳимояи якпорчагии марзу буми ватан роҳнамоӣ карданд. ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон бо хоҳиши худам омадам. аз ҷавонон хоҳиш мекунам ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон оянд. ин хизмат қарзи ҳар як шаҳрванд аст. ضمن سخنرانی نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی، کمیسر حربی شهر حصار ذکر شد که امروز زیاده از 50 نفر جوانان شجاع وطن از منطقه برای ادای خدمت به طور اختیاری سفربر شدند. از جانب نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی و کمیسریت حربی شهر حصار برای جلب جوانان به قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان حجت رانندگی، افتخارنامه و تحفه‌های خاطروی سپرده شد. چرابینی فرنگی از جانب هنرمندان خانه فرنگ شهر که از شعر و ترانه‌های رنگین و جذاب عبارت بود، توانست خاطری اهل جمع‌آمد را شاد گرداند.